телефони наомадаги дар магазини Риафон ва обзореро ҳозир тамошо мекунем. Пеш аз видео бошад дар видео лайк мемонем, дар канал обуна шуда мемонем ва канали бо мо бошад ҳамин рӯза 2 минут пеш 3 минут пеш 20,000 шид ва баъди 20,000 шидан шумо дар обзори телефони нав кардем 8500 рублай барои дар канал подписация мекунем, дар видео лайк мемонем. И телефони арзон бошад дар дигар дӯстон равон мекунем ки ҳамхайр телефонои арзони ба худат харидорӣ кунанд. Обзорро тамошо мекунем. Tamam. Ha? Jak dese. Telefonoi nav dar magazin Riafon telefoni naomadagi как номуш M Horse Spark 20 Pro ранги зардаш ранги телефони iPhone монанди ба свети 16 Pro Max десерда як ба як почти яхла инҷа жа просто брендша наменавиза инҷа лакленкаша намемон чисто iPhone 16 Pro Max ранги зард ва ранги сиёҳшаста тёмнасини ва памятиё бошад 128 ва оператикашон бошад 4 плюс 4 мешавад 8 ва дар дри коробкаш ҳама чиз шаста хубтараш стекло дорад ва чихоли прозрачный дорад ва инҷа бошад даҳвата блок қатъи кабел дорад. Дар дри коробкаш чизе ки дар телефон дар кора ҳамун чиз аст ва дар магазини Риафон агар ки шумо харидорӣ кардем бу подаркаи зард аст. Дар дри подарка медонед наушникҳо аст ва соату машинка универсальный ва дута дига телефон монда будан динаяча бурд кардан якта дига Realme Note 50 мондагӣ метавонед заказ кунед дар номерои рекламдагӣ ё телефон бошад гуфта гузаштем 128 гигабайт оперативка памят дора оперативкаш бошад 8 мешавад ва ҳозир як тиша барои шумо ҳуй карда полни гирон карда нишон метиҳем. Телефон ҳозир актив карда ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Телефони нархи телефон бошад 8500 рублай ва дараҷа бошад медроим настройкаш мекунем полни расики монда ва активш мекунем. ва телефон ки дизайн қатъ мешавад сразу актив шид ва дараҷа бошад вот основной камераш бошад 13 мегапиксел, фронтальный камераш бошад 5 мегапиксел ва ина хитон баҳо тиен телефони арзон ам бошад дар нархи худаш стоит. Ана бошад основной камераш 13 мегапиксел ва ана бошад фронтальный камераш. Вот фронтальный камераш хитон мебинед чӣ кор мекунад. И тарзи видео карданаш фронтальный камера ва ани бошад сиёмкаи основной камераи телефони Spark 20 Pro нархҳои гуфта гузаштем 8500 рублай. Бисёр бародармо мегӯянд нарша дар ҳамон вақти сиёмка да гап занед просто нархномаи телефонҳо арзон шудан мегиранд ё қимат шудан мегиранд. ҳамин сабаб намегӯем нархҳои телефонҳоро. Ва адресимон бошад метро Бутурская выходи 4 торговый центр Зеленый.